ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчандта мошинои нав қабул кардем ки мошинои арзон ҳастанд ки ҳамашон баъри шумо ӯзи ҳамаша фаҳмонда метиҳем. агар шумо дар манхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан дошта бошед ба дрон, сурат, маълумот, адрес, рақамотро нависта рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастанд мошинои арзон ҳастанд ки Toyota Camry, мошинои советский ва Motoplug Astra-ҷо дӯстони азиз ва ВАЗ 21099 ва мошинои ВАЗ Niva ҳастанд ки бо нархҳои арзон ҳастанд ки ин хел мошино редки меғалтанд ба дрон. барои ҳамин навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеои навори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хели мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда мошинои гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 157 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем, то охираш тамошо кунем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст ба дрон мошини советский аст ки ВАЗ Niva аст ки соли болаи 6 1992 тоқа бензини холӣ. объем мотори 6 литри простой, коробкаш механика, состояние мошин мега находвай, ҳолати хубда қарор дорад. фақат ами як ҳуҷҷат мекунем, ҳуҷҷатош бучидага мега, дига ҳама ҷош 100%. мошин мега 4 та балон мега 50%, салоншам тоза, радной краска. мошин хелайки дасти як одамда гаштагаи ба дрон. ин мошина ами хел набинем. мошин мега 100% находвай заводид мешавад, айҷош мерава мебиёяд. дастрошта мегад фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ба дрон. боз камтаре дига мегад муомила мекунем. ин мошин дар территорияи ноҳияи Муминобода қарор дорад. ина рақамошон ҳад рақамошон кор мекунад. рақамо якумда имо пайваст дорад ва рақамо дуюмда ватсапам пайваст дорад. ай ҳамин рақамошон метавонен маълумотҳои бештарша гирен. ҳолати мошин мега нахадо, фақат хай балон средни як ҳуҷҷат мекунен 100%. нархшда 100% даже зиёдтишкати арзанда. маълумотҳои пурра ва аниқташа аз ҳамин рақамот дӯстони азиз худатон гирен. агар шумо дар манхали мошинои фурӯшии ғалта ё ки хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед ба дрон, шумо манхи сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависта рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон ВАЗ 21099 ҳаста ки мошини молодежни советский соли барои 6 2002 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторш мега 1.6 инжектор, коробкаш механика, состояние мошин мегад беҳтарин находу. мошин мегад пои худ губковат кардаги 4 та балон 50% ва 4 диска, салон тоза, магнитофон, радной краска. мошин мега ҳолати беҳтарин дай 100%, фақат мегири газ метиҳем. дастрошта мегад фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ба дрон, бо арзонтар муомилаи хубам дорад. ин мошин дар шаҳри ҳисор қарор дорад. рақамҳои билайни тоҷикистон аст 24 соат кор мекунад ва рақамҳои расмишонам кор мекунад. дар ин рақамошон ватсап пайваст доранд. ҳад рақамошон кор мекунад. одамоне ки наличи мегиранд мега сумкати бо арзонтар муомила мекунем. дӯстони азиз, хай мошинча арзон аст. маромад занг занед, бо дигар маълумотҳои пурраша гирен. хоҳиш мекунем ки лайкотонро фаромӯш накунед, гузорен ва ссилкаи навори моро дар ватсап имо чиз дорен падисаш кунед. чӣ мошине ки мехоҳед дар комментари нависед. мо мошинаи гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон албатта мекунем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Opel Astra-J аст ки светои металлик соли барои 6 1999 солае ки солҳои 99 ахироноша мега моҳои ахироноша, яъне қариб 2000 ҳисоб мехӯрад. хоб судишвориш мега тоқа бензини холӣ, абсолют мега умуман мега газа даги неста. мотор простой 6 литр, коробка автомат, состояние мошин мега бе-9 тоза дӯстон ки мошина ай вагон гирифтаги да мега фақат як даст гаштаги аст. 3 сола мега дасти як одам гаштаги аст. мошин мега такси гаштаги нест, фақат барои коилаи оилавӣ. электропакет, кондиционер, аккумулятори пачка, балон мега 60-70%, радной краска металлик. ҳолати мошин мега беҳтарин бе ягон камбудӣ. кондиционер, электропакет ҳамаш 100% кор мекунад. дастрошта мега фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ ба дрон, бо арзон мешавад ё ки алишам мекунем мега ягон Toyota Camry боша мегад болоиш пул метиҳем. вариантҳои худтона пешниҳод кунед болои Toyota Camry то, яъне ки шумо да болои Astra-J сумета Toyota Camry кати алиш мекунам. ина рақам мегафоншон аст 24 соат кор мекунад. кадоме ки сумкати мегира арзонтарам метиҳам ва мошин дар территорияи шаҳри Душанбе.
ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад бе ягон камбудӣ, бе ягон таъриф. Марамат занг занед, дигар маълумотои пурраш агаре мошини бардорон як даст гаштагай занг занед. чорум эълони имрӯза аст дӯстон, мотоблоки фурӯшӣ ҳастае ки маркаш 186 мегӯяд соҳиб шуд комплект мег хатиш, яъне плуг, ҳамхали ҷуфткунак, качкашунак, общем комплект ҳама чиз дорад. ҳамин мотоблок ҳам мегӯяд ҳамагӣ мегӯяд як сезон истифода бурдагӣ аст, мегӯяд мисол вапша мегӯяд састиянаш мегӯяд навба истифода бурдагӣ нестае. Як сезон мегӯяд фақат дар кори оилавии худшон яъне истифода бурдагӣ ҳастанд, дигар хеле мегӯяд кор кардагӣ нест, яъне ки нава мегӯяд соҳибшон. хоб қарор дорад дар шаҳри Бохтар наздикии вокзалда ва нархша мегӯянд 8500 сомони бадрон, бо арзонтарам мешавад. Ягон мошинам бошам мегӯяд ба мошинам алиш мекунем, вариантҳои худтона пешниҳод кунем. Бадун азиз, дута рақам аст ки ҳар рақамошон кор мекунад. Рақамҳои билайни 915 ва рақамҳои 917 ҳар рақамошон 24 соат кор мекунад. одамоне ки наличӣ мегирад бо арзонтара мешавад. Бозам мегӯям ки нархаш 8500 сомони бо арзон мешавад ё алиш ба ягон мошин марамат вариантотона пешниҳод кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Toyota Camry ҳастае ки соли барои 2008 солае ки сӯзишаш мегӯяд тоқа бензини холӣ. Объем мотори 2.4 литра, коробкаша автоматае, саистани мошин бадрон нахадоа мега соҳиб шум. Мошин мегӯяд 100% бе ягон камбудӣ, радной краска, мошин мегӯяд мотор беҳтарин, коробка 100%. дар Тоҷикистон мегӯяд ҳамин мошин обшим як даст гаштагиае. Кондитсионер, электропакет, ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд як обшим 8 моҳи дигар мегӯяд, яъне ки 7 моҳиги қариб ҳуҷҷат дорад бадрон. Мошин бе ягон камбудӣ, ҳамаҷо 100%, ҳамаҷош дар гарантия. Мошин мегӯяд як даст гаштагиаст бадрон. нархи мошина мегӯяд 85 та гуфтасем, бо арзонтарам мешавад. ин мошин мегӯяд дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида қарор, тарафи Калхозобод мешавад. дӯстони азиз ки аз Қурған болотар, тарафи Чапаев Калхозобод боло, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Руми. ина рақамошон аст мегафон кор мекунад ва одамони харидори аниқ мегӯяд занг занад, одамони коргар бидиан, одамони фақат харидор мегӯяд соҳибшон. марамат. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daewoo Leganze ҳастае ки светои сафед, соли барои 1997 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд нахадо беҳтарин, бадрон хеле соҳибшон навистанд. мошинча мегӯяд мотор беҳтарин, аккумулятори пачка, баллон мегӯяд средни як 60%-70% ва хадавошам боли меня мегӯяд соҳибшон. мошинча мегӯяд 100% электропакет, 4 диска, 4.60% бадрон. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ ки боз хай арзонша худатон мекунем. ин мошин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида қарор дорад. дута рақам аст, ҳар рақамошон кадомишон кор кунад, намедонам кадомиш кор мекунад. рақамҳои вавилон ва билайна кадомишон кор мекунад, дар ҳамин рақамошон занг зада маълумотҳои пурраша аз ҳамин соҳибашон гирен. фақат одамони харидор мегӯяд занг занад то қассуми холӣ марамад. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи сафед, соли барои 1995, бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш мегӯяд 1.8 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд нахаду. мошин 4 таблонаи 70-60% ва 4 калпак, хоб яксола ҳуҷҷатам кардагӣ аст, салоншам тозае, обшим нахаду мегӯяд, ягон камбудиша нагуфтиянд. главни яксола ҳуҷҷат кардагие. хоб дастфирош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 46000 сомонӣ бадрон, бо арзонам мешавад. ин мошин мегӯяд дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. чӣ хеле ки гуфтам нархи мошин бадрон 46 та бо арзон мешавад, 4 та электропакетам дорад. салон мегӯяд тоза ҳакам мегӯяд мошин обшим фақат дурни шаҳри Душанбеда гаштагӣ аст. ина рақамошон аст мегафон кор мекунад, кадоми шумо агар харидор ки бошед маълумотҳои пурра ва аниқша ҳамин черезами рақамошон мегирем. дӯстони азиз, чӣ мошине ки шумо мехоҳед дар комментари нависед, мошини гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон мекунем. лайкора занед ва навора подписаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон мошинои молодежни аст ки мошинои советский ВАЗ 2106 ки бадрон мошин нахадва ки нархаш бениҳоят арзон. соли барои 1984 бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мегӯяд 1 литри простой, ҳамихел гуфтем мотор мегӯяд экономни простой, бензин газ мегӯяд ҳардаш кор мекунад. коробка механика мегӯяд, саистани мошин мегӯяд нахаду, 4 таблонаи 50%,
хай мошин бадро ҳолати средня не ки нахада мега соҳибшон хелаки дасти як одамда гаштаги ҳастае. ҳуҷҷатҳои мошин мега буд шудаги ҳаста, ҳуҷҷат мекунед, хай балон ҳолати корида не ки 50%, салоншам нормалия, хои мошина хай як қисми чиз ки камтар расход мекунед. خب این ماشین در ناحیه قونچی یعنی که ناحیه چکالوفسک باشد، ناحیه قونچی هم طرف قرار دارد و فروخته میشد با نرخ 4000 سومانی با درون که با ارزان میشود. 4000 سومانی است که با ارزان میکنه، ممکن تو 3000 همین خاطر گیرینشه خیلی سینمازور نمیدونم خاطرشون سودا کنین. خیلی ناحیه قونچی طرفای خوجان اون طرفا میشود، معلوماتای پوراشا میگیرین. رقمش تیسل تاجیکستان است کار میکنن، مرامت معلوماتای بیشتر و انیقترش طریق همین رقمو. دوستان عزیز شما در مگر خرید ماشین فروشی غلطه یک خانه زمین کوارتیر مرامت صورت معلومات و آدرس را در واتساپ ایمو نوشته را میکنیم و در ویدیو آینده فروشنده رکلام دا میگذاریم. در این زمان اول همین ماشین فروشی پیشکش نکردن تا ویدیو آینده. خدا نگهبان همه شما.